Ба барномаи хабарии Радиои Озодӣ хуш омадед. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам, ки аз студияи марказии шумо азизонро ҳамроҳӣ мекунам ва дар барномаи имрӯз 14 январ ин мавзӯъҳоро дорем. Дар Исфара намояндагони Тоҷикистону Қирғизистон танишҳои марзиро баҳс мекунанд, раҳбарони ҳайатҳо хушбинанд. Шонси мусолиҳа бо муштариён. Додгоҳ ба масъулини тарҳи манзили дастрас 2 рӯз муҳлат дод, ки маблағи ҷабрдидаҳоро баргардонанд. Мо шодӣ кардем, ки хонаҳомона ин рӯз тайёр шидааст, меравем. Ина хонаҳоро нагирифтан, не хеле ёро қапидан маҳкам кардан. Ва бо умеди кӯмак падаре барои ҷарроҳӣ ва наҷоти фарзандаш аз афроди хайрхоҳ имдод металабад. Новосибирск, врачки операция кард, 1 миллион, 1,5 миллион гуфт. 1,5 миллион русӣ. Имрӯз намояндагони Тоҷикистону Қирғизистон дар ноҳияи Исфара барои ҳалли танишҳои марзӣ сари мизи музокирот нишастанд. Тарафи Тоҷикистонро Азим Иброҳим, муовини нахуст вазир ва ҳайати Қирғизистонро ҳамтои ӯ Ҷениш Разоқов намояндагӣ доранд. Қабл аз оғози гуфтугӯ ҷонибҳо дар рӯ ба рӯи хабарнигорон оиди интизороташон аз музокирот сухан карданд ва таъкид намуданд, ки бояд амният ва ҳамзистии сокинони ду тарафи марз ҳифз карда шавад. Музокироти ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон барои ҳалли масъалаҳои марзӣ ва бахусус кам кардани муноқишаҳо байни сокинони деҳаҳои назди сарҳадӣ рӯзи 14 январ дар Исфара оғоз шуд. Ду тараф эътироф мекунанд, ки вазъ дар марз печида аст. Ҷониби Тоҷикистонро муовини нахуствазир Азим Иброҳим раҳбарӣ дорад. Ҳайати Қирғизистонро муовини сарвазири он кишвар Ҷениш Разоқов. Миллатҳои мо бо ҳам наздику бародаранд ва вазифаи мо ҳалли масъалаҳои марзӣ мебошад. Азим Иброҳим, муовини нахуствазири Тоҷикистон, гуфт дар минтақа аввал марзҳои Иттиҳоди Шӯравӣ буд ва сипас кишварҳои мустақил ташкил шуданд, ки зарурати муайян кардани хатти марзро ба миён овардааст. Мардуме ки дар ин ҷо зиндагӣ доранд, асрҳо боз бо ҳам мусолиҳатомез ба сар мебаранд ва хешу табор шудаанд. Имрӯз ҳам ҳеҷ ҳодисае нашудааст, ки ба тарафи якдигар санг андозанд. Ин суҳбатҳоест, ки раҳбарони ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон пеш аз музокирот ва дар рӯбарӯи хабарнигорон баён карданд, вале он чи дар нишастҳои ҷудогона ва паси дарҳои баста мегузарад то ҳол ба матбуот маълум нест. Ба ҳайатҳои ду ҷониб раҳбарони ниҳодҳои қудратии ду кишвар низ шомиланд. Музокирот дар ҳоле баргузор мешавад, ки моҳҳои ахир вазъият дар марзи ду кишвар печида шуда, бар асари сангандозиву тирпаронӣ чанд нафар захмиву кушта шуданд. Аз ҷумла шаби 10 январи имсол дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон муноқиша рӯй дод. Ҳар ду тараф якдигарро ба сар задани муноқиша муттаҳам мекунанд. Аз 976 километр марзи Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 400 километраш муайяну аломатгузорӣ нашудааст. Баҳсу гуфтугӯ сари минтақаҳои боқимонда солҳо боз идома дорад. Додгоҳи шаҳри Душанбе имрӯз ба масъулони собиқи тарҳи манзили дастрас имконият дод, ки то 16 январ бо муштариёни худ созиш кунанд ва пулҳои онҳоро баргардонанд. Дар акси ҳол онҳо пушти панҷара мераванд. Додситонии ҳафтаи гузашта барои собиқ раҳбари ин тарҳ ва ҳамроҳонаш муҳлатҳои тӯлонии зиндонро тақозо карда буд. Феълан беш аз 200 муштарии манзили дастрас на пули худро бозпас гирифтаанд ва на соҳиби хона шудаанд. Ҷабрдидаҳо мегӯянд, зиндонӣ шудани масъулин ба фоидаи онҳо нест. Намояндаи додситонӣ аз додгоҳ хост, ки Нурулло Наимов, раиси пешини ширкати манзили дастрасро 22 сол аз озодӣ маҳрум кунад. Ҳамчунин барои ҳамроҳони ӯ Рустам Раҷабов 18 сол, Маҳина Раҷабова, Хуҷамқул Расулов, Хуршед Хоҷаев ва Алиев 10 соли зиндон талаб карда буд. Боздошти Наимов ва ҳамроҳонаш бар асоси шикояти муштариёни тарҳи манзили дастрас сурат гирифта, баррасии ин парванда 1 сол боз идома дорад. Мақомот Нурулло Наимов ва ҳамроҳонашро барои аз худ кардани пули муштариён муттаҳам мекунанд. Ман пула давлат басупурдагӣ, ман Наимов ба насупурдам, ман дигар шахсон ба насупурдам. Ман аз давлат хоҳиш мекунам, ки пули маро барқарор кунад. Ман дигараш намедонам чӣ чора мебинад, чӣ ҳукм мебарад барои вай, ман нашта ҳеҷ гуфта наметавонам. Мақомоти додситонии шаҳри Душанбе қаблан гуфта буданд, ки даҳҳо нафар аз муштариёни ин тарҳ шикоят карданд, ки масъулини манзили дастрас аз онҳо пул гирифта ва ба хазинаи тарҳ ворид накарданд. Ҳоло Нурулло Наимов аз ҷабрдидаҳо ва манзили дастрас ҳудуди 27 миллион сомонӣ қарздор будааст. Худи Наимов дар мурофиаи додгоҳӣ ба ҷабрдидаҳо ваъдаи пардохти маблағро дод. Мақомот дар гузашта гуфта буданд, амволи ӯро, ки аз хонаву мошинҳо иборат аст ва тақрибан 20 миллион сомонӣ арзиш дорад, ҳабс карданд. 14 этаж биромадагӣ буд. Мо шодӣ кардем, ки хонаҳомона ин рӯз тайёр шидааст, меравем. Ина хонаҳоро нагирифтан, не хеле ёро қапидан, маҳкам кардан. Хай, мо ҳами талаб дорем ай давлат, ки хонаҳои моро бигиран, битанохи мо камбағало куҷо бирем? Нурулло Наимов, раиси собиқи тарҳи манзили дастрас, дар моҳи августи соли 2018 муваққатан аз мақомаш барканор ва ба ҷои ӯ Парвиз Абдураҳимзода корро оғоз карда буд. Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе, дар тобистони соли 2018 аз додситонӣ тақозо кард, то амалкарди масъулини сохтмони манзили дастрасро тафтиш кунанд. Дар шартнома махсус навишта нашудааст, ки пул албатта ба банки Амонатбанк супорида шавад. Ин суханот дар шартномаи мо нест, лекин моро барои он гунаҳгор мекунанд, ки шумо дар Амонатбанк маблағро насупоридед. Айбдоршавандаҳо дар мурофиаи додгоҳӣ гуфтанд, ки ба қадри имкон талош хоҳанд кард, пули муштариёнро бозпас диҳанд. Ин ширкат дар маҷмӯъ аз 300 муштарӣ қарздор буд. Ҳоло аз ин шумора 220 муштарии дигар мондааст, ки мунтазири гирифтани пулҳояшон аз ин ширкат ҳастанд. Бинандагони азиз, то ин дақиқаҳои барнома барои шумо дар бораи музокироти Тоҷикистону Қирғизистон вобаста ба баҳсҳои марзӣ маълумот додем. Ҳамчунин гузорише доштем дар бораи шонси додгоҳ ба масъулони пешини тарҳи манзили дастрас. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба як огаҳӣ ва баъд аз ин дар бораи гирифторони бемории дил дар Тоҷикистон суҳбат мекунем. Дар Тоҷикистон мақомотро ҷавоншавии бемории қалб ба ташвиш овардааст. Танҳо дар соли гузашта волидайни садҳо кӯдак ба пизишкон муроҷиат карданд, то ин ки ба дили дардманди фарзандонашон ба қавле марҳам шаванд. Дар акси маврид хонаводаҳо барои ҷарроҳӣ кардан дасти кӯтаҳ доранд ва аз афроди хайрхоҳ кӯмак мепурсанд. Ба мисли қаҳрамони навбатии мо, ки низ ба умеди ёрӣ аст. Сарвинози Рӯҳулло дар ин бора нақл мекунад. Шамсиддинро аз рӯзи таваллуд дарди қалб ранҷ медиҳад. Ӯ 17 сол дорад. Дар синне ки аксар ҳамсолони ӯ бо орзуву нақшаҳои зиёд барои зиндагии баъди мактабӣ омодагӣ мегиранд, Шамсиддин ва волидонаш дар ҷустуҷӯи ҳудуди 200 ҳазор сомонӣ ҳастанд. Ин маблағ на барои таҳсил дар хориҷ, балки барои наҷоти ҷони писарашон зарур аст. Новосибирск врачки операция кард, 1 миллион, 1,5 миллионам гуфт, 1,5 миллиони русӣ. Вақте ки ӯ марда гуфт, ки одам одами ма, мисоли, якум оператсияша ма гузарондагиам, гуфт, ки 1 200 000. Шамсиддинро як ҷарроҳии мушкил ва гаронарзиш дар пеш аст. Ӯ бояд дубора ва ин бор дар хориҷ аз кишвар ҷарроҳӣ шавад. Волидонаш мегӯянд, бемории Шамсиддин дар ҳаштмоҳагӣ муайян шуд ва то 12-солагӣ пайваста ӯро табобат мекарданд. Соли 2014 бори аввал ӯ амалиёти ҷарроҳии дилро пушти сар кард ва табибон дар қалби ӯ найча гузоштанд. Бо гузашти 5 сол ҳоло вазъи сиҳатии Шамсиддин бад шудааст ва ин бор пизишкон ба ӯ тавсия доданд, ҷарроҳии дубораро дар шаҳри Новосибирски Русия анҷом диҳад. Соли якта аппарата, фидия оператсия мегуфта, анора ҳамо аппарата едини ӯ дар Россия будаст, дар Ҳиндустон, Россия да ду точка да, Ҳиндустон да, баъд Ленинграда охир аст. Рамазон Умаров, падари Шамсиддин, ба далели беморӣ аз муҳоҷират баргашта, ҷои кор намекунад. Дарёфти ин миқдор маблағ барои ин хонаводаи бебизоати онҳо имконнопазир аст. Ягона умеди падару писар ба афроди хайрхоҳест, ки бо дароз кардани дасти кӯмак метавонанд ҷони Шамсиддинро наҷот диҳанд. Бино ба иттилои расмӣ, дар Тоҷикистон беш аз 7000 нафар бо нуқси қалбӣ ба сар мебаранд, ки 4000-аш кӯдаку наврас ҳастанд. Зебо Тоҷибоева, духтури дилшинос дар шӯъбаи дил ва тарбоди кӯдаконаи беморхонаи қарияи Боло, гуфт, ин беморӣ дар даҳсолаи ахир рӯ ба афзоиш аст. У нас, как говорится, в первом роддоме делают это самое. Ҳоло дар таваллудхонаи рақами як дастгоҳҳое вуҷуд дорад, ки метавонад тифлро ҳанӯз дар моҳҳои аввал дар батни модар ташхис кунад. Дар ҳолати муайян шудани нуқси модарзодии дил онҳо метавонанд тасмим бигиранд. Ҳафтаи аввали ҳомиладорӣ имкони сахти ҷанин вуҷуд дорад. Этого ребенка как говорится, делать аборт. Танҳо дар як соли гузашта ба шӯъбаи дил ва тарбоди кӯдаконаи беморхонаи қарияи Боло ҳудуди 1000 нафар муроҷиат карданд, ки фарзандони онҳо аз нуқси модарзодии қалб ранҷ мекашанд. Масъулини ин шӯъба мегӯянд, ин рақам дар муқоиса ба соли 2018 ҳудуди 50% бештар аст. Табибон мегӯянд, ҷарроҳии дил мушкил ва гаронарзиш аст. Барои гузаронидани ин навъи ҷарроҳӣ дар Тоҷикистон вобаста ба дараҷаи он аз 30 то 100 ҳазор сомонӣ зарур аст. Дар як соли гузашта дар Тоҷикистон 170 нафар бар асари офатҳои табиӣ ва нохуш ҳалок шуданд. Ба гуфтаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, дар байни қурбониён онҳое низ ҳастанд, ки аз сармои шадид фавтиданд. Ин натиҷагирӣ дар ҳолест, ки таи чанд рӯзи ахир минтақаҳои Осиёи Миёна ва Афғонистонро сармои сахт фаро гирифтааст. Ҳавошиносон ҳушдор медиҳанд, ки ҳаво боз ҳам хунуктар мешавад. Дар чунин вазъият даҳҳо хонаводаҳо дар Афғонистон, ки аз бими ноамнӣ хонаҳои худро тарк карда буданд, боз ҳам дар рӯбарӯи таҳдиди марг қарор гирифтаанд. Ҷузъиёт аз Мумин Аҳмадӣ. Хонабардӯш дар сармои зимистон ба иллати ноамниҳо ва фақр аз манотиқашон беҷо шудаанд, аммо ҳанӯз ҳам бо мушкилоти зиёде даст ба гиребон ҳастанд. Гулвина аз Лағмон дар Кобул паноҳ бурдааст, вале ин ҷо низ аз як сӯи ҳайрони рӯзгор аст ва аз тарафи дигар аз бесарпаноҳӣ. Бошандагони ин паноҳгоҳҳо дар зимистони сард зери ҳамин хаймаҳо зиндагӣ мекунанд. Дар зимистон кор ҳам нест. Ин пластикҳоро месӯзонем. Дар ин зимистон авлодоям тамомашон мариз шуданд. Ҳар шаб меравам ба инҳо печкорӣ тазриқ мекунам. Дар Кобул ба иловаи ин паноҳгоҳ боз 45 урдугоҳи дигар вуҷуд дорад, ки хонаводаҳои беҷо монда дар он ҷо ба сар мебаранд. Ин ҷо зиндагӣ кардан бисёр сахт аст. Ҳайвон ҳам дар ин ҷо зиндагӣ кардан наметавонад, вале мо маҷбур ҳастем, зиндагӣ мекунем. Тавони инро надорем, ки баравем замин бигирем ва ободаш кунем. Тавони харидани орд, чӯб, рӯғанро надорем. Маҷбур ҳастем бо ҳамин вазъият бисозем. Кору рӯзгор надорем, барои омӯзиш ба мактаб дастрасӣ надорем, маризиҳои мо зиёд аст. Ҷое ки ҳастем муносиб зистан нест, мушкилот хеле зиёд дорем. خانه و زمین برای مردمای مستحق پیدا شده و عودت کننده که انشاءالله مشکل سرپناهشان حل شود. به امید خداوند. Ин дар ҳолест, ки Вазорати муҳоҷират ва бозгаштаҳо ахиран ба тақсими замин ба 2000 хонаводаи беҷомонда ва бозгашта шурӯъ кардааст. Ном аз имрӯз шурӯъст. Чӣ теъдоди ино баъд бар асоси ҳамун чорчӯбие ки дар фармони 305 мушаххас шуда мустаҳақ ташхис дода мешавад ва ин ки чӣ теъдод мерасад, баъд аз сабту роҷистару биометрику чеклистҳое ки аз формҳо баррасӣ шавад, боз дар ниҳоят мушаххас мешавад. Тибқи омори Вазорати муҳоҷират ва бозгаштаҳо, феълан 95 ҳазор бинобар ноамниҳо аз манотиқашон беҷо шудаанд. Аз ин омор 9 ҳазор хонаводаҳои беҷошудаи дохилӣ дар Кобул ба сар мебаранд. Доштани асноди муҳоҷират барои бозгаштаҳо ва 5 сол зиндагӣ кардан дар Кобул барои беҷошудагони дохилӣ аз талаботе ҳастанд, ки дар асоси он барояшон замин дода мешаванд. Мақомоти Эрон чанд нафарро дар доираи парвандаи сарнагунсозии Боинги ширкати ҳавопаймоии Украина боздошт карданд. Ғуломҳусайн Исмоилӣ, сухангӯи додгоҳи Эрон, гуфт, ҳамаи боздоштшудагон дар суқут додани ҳавопаймо даст доранд. Аммо гуфта намешавад, ки дар маҷмӯъ чанд нафар боздошт шудааст. Ҳасани Рӯҳонӣ, президенти Эрон, низ субҳи имрӯз ваъда дод, ҳамаи гунаҳгорон муҷозот хоҳанд шуд. 57 тан аз 176 қурбонии ҳавопаймои украинӣ, ки рӯзи чоршанбеи 8 январ аз Теҳрон ба Киев парвоз мекард ва сӯи сипоҳи посдорони Эрон сарнагун шуд, эрониву канадаӣ буданд. Ва бинандагони азиз, бо сипос аз якояки шумо, ки то ин сонияҳо моро тамошо кардед. Барномаи хабариро барои имрӯз дар ҳамин ҷо анҷом медиҳем ва чун ҳамеша хабарҳои рӯзро дар вебсайти Радиои Озодӣ бихонед ва гузоришҳои ҷолибро метавонед дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб тамошо кунед. Фаромӯш насозед, ки субҳи фардо нахуст навиди бомдодӣ тақдими шумо азизон мегардад. То мулоқоти баъдӣ, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.